ӯро мураббии он вақтаи якачини иттиҳоди шӯравӣ оид ба гӯштии самбо Станислав Фёдорович Ионов ба дастаи якачин даъват кард. дар вазни 100 килограмм 10 нафар варзишгарон буданд. 10 паҳлавон аввалан барои шомил шудан ба ҳамчун варзишгаре ки дар ин вазн чемпионати ҷаҳон маърифӣ намояндагӣ мекунад, аввал сабқат мекарданд. Саидмумин Раҳимов дар цахкатзор, дар ҷое ки ҷамъомади таълимию тамринӣ баргузор шуда буд, ӯ 9 нафарро мағлуб кард ва ҳуқуқ пайдо кард ки дар чемпионати ҷаҳон дар шаҳри Минск, дар пойтахти Беларус ширкат варзад. В принципе, он чемпион Советского Союза, это очень высокое звание. Нелегко выиграть. Советский Союз был выиграть нелегко, потому что занималось несколько миллионов человек. Всегда было так, что ты должен выиграть чемпионат Советского Союза. Тогда ты попадаешь первым номером и едешь на чемпионат мира. И это спортивный принцип, уже многие годы мы его выдерживаем, и для спортсмена всегда все ясно. Если ты сильный, выходи и доказывай. И никакие, так сказать, тебе интриги тренерские, подковерные игры здесь не влияют. Вот ты должен прийти и занять первое место. Займешь первое место, значит, ты будешь участником чемпионата мира. бубинед ки чӣ қадар рақобати зиёд буд ва дар ин сабқат дар чемпионати ҷаҳон Саидмумин Раҳимов бар ҳарифони худ пирӯзӣ ба даст овард ва дар қуввозмоии ниҳоӣ бо яке аз паҳлавонони машҳуртарини дунё, Баянмунхи муғул аз Муғулистон рақобат кард. Баянмунх соли 1974 аллакай чемпиони ҷаҳон дар риштаи самбо буд. соли 1975 пеш аз сабқати ҷаҳонӣ оид ба самбо дар Беларус, ӯ аллакай чемпиони ҷаҳон дар риштаи гӯштии озод буд ва Саидмумин Раҳимов чунин рақиби пурзур дошт ва ба ӯ муяссар гардид ки бар ин паҳлавони хеле пурзур ва хеле пуртаҷриба даст боло шавад. ва ба ҳамин тариқ Саидмумин Раҳимов соҳиби медали тиллои чемпионати ҷаҳон дар вазни то 100 килограмм гардид. Но он профессионал с большой буквы. Это человек, который создал себя сам. То есть вот он взял себя и создал и стал великим борцом. Это вообще великий борец Таджикистана. Вот по-другому я его, наверное, не назову. Чемпион спартакиады народов СССР. Чтобы раньше выиграть спартакиаду народов СССР, это единицы, кто доходил до этого. Чемпион Советского Союза. Знаете, что чтобы стать чемпионом Советского Союза, по любому виду спорта было сложно, а по-нашему еще сложнее. Ну, естественно, чемпион мира. то ба имрӯз касе ба пояи Саидмумин Раҳимов нарасидааст. бубинед, аз соли 1975 то ба имрӯз 34 сол сипарӣ мешавад. дар зарфи 34 сол на танҳо дар вазни худи Саидмумин Раҳимов, яъне вазни сангин то 100 килограмм, балки дар тамоми вазнҳои дигар, дар 8-9 вазни дигар ки дар самбо ҳаст, мисол 10 вазн гӯем, агар дар ягон вазн ягон нафар аз Тоҷикистон дигар ба унвони чемпиони ҷаҳон дар риштаи гӯштии самбо муваффақ нашудааст. ин риштаи варзиш тавассути Саидмумин Раҳимов дар Тоҷикистон хеле рушд ёфт ва то ба имрӯз гӯштии самбо дар тамоми манотиқи кишвар ба роҳ монда шудааст ва фарзанди Саидмумин Раҳимов, Саид Аҳтам, барандаи ду каратаи ҷоми ҷаҳон, барандаи медали нуқра, медали биринҷӣ, барандаи боз медали биринҷӣ ҷоми ҷаҳон, ӯ ҳам бо пайроҳаи падар рафт, дар вазни сангин қуввоозмоӣ кард ва қуллаҳои баландро фатҳ намуд, вале як қадам монд то ба падари худ бирасад. орзуи Саидмумин ҳам ҳамин буд ки касе ба пояи ӯ бирасад. Саидмумин Раҳимов вақте ки донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистонро соли 1974 хатм кард ва ӯ ба кор ба ҷамъияти ба шӯрои марказии ҷамъияти варзишии деҳоти ҳосилот ном дошт. ба ҳаминҷо ба кор омад ҳамчун мураббӣ, баъдан сармураббии дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар риштаи самбо, баъдан дар риштаи дзюдо шуд ва худ аллакай
ҳамчун устод шогирдон тарбия мекард ва аз 365 ё 366 рӯз қариб 300 рӯзи инҳо дар ҷамъомади таълимию тамринӣ буданд. На танҳо дар Тоҷикистон. аз ин Саидмӯмин Раҳимов қариб ним сол ё аз ин бештари умри худро дар хориҷи Тоҷикистон мегузаронд ва тамоми таваҷҷӯҳ ба ӯ барои он буд ки дар мусобиқот пирӯзӣ ба даст орад, номи кишварро, суруди миллӣ ё худ гимни кишварро баланд кунад ва ҳамчунин ба ифтихори ӯ парчами кишвар бардошта шавад. тамоми шароитро ба ӯ муҳайё мекарданд. вақте ки Саидмӯмин гуфт ки ман мехоҳам ки дар Ховалин база созедам, базаи гӯшт барои дзюдо, мо рафта аз Россия 5 та коттедж оварда барои Саидмӯмин ҳамун дар Ховалин сохтем. Саидмӯмин кади саҳари шанбе мерафтем, медидем ки бачаҳо чӣ кор кард, бегоҳӣ гашта меомадем. Саидмӯмин мегуфт ки зеби ман дигар қати то ҳеҷ ҷо намерам, чунки ту намемонӣ. Батани ман ба хор рафтан намехоҳем. Ман бояд бегоҳӣ хона шавам, баъд паго бо кор равам. Чунки ҳама мусобиқаҳои мо рӯзи якшанбе мешуд. ман хуб дар хотир дорам бозиҳои панҷуми Осиёи марказиро ки дар Душанбе баргузор шуданд ва вақте ки ба варзишгоҳ рафтам, Саидмӯмин Раҳимов ҳамроҳи Андрей Абдувалиев он пайроҳаеро ки барои давандаҳо буд, онро мегустурданд ва аз Тошканд оварда буданд ва тамоми шаб Саидмӯмин он ҷо бо ҳамин кор машғул буд. худ раиси кумитаи варзиш ва мо мегуфтем ки шумо раиси кумита ҳастед, шояд дигарҳо бо ин кор машғул шавад. мегуфт ман ҳамин ҷо то ҳамин нашавад ҳамин кор дилам қарор намегирад ва як одами хоксор ҳамон корро ба ҷо овард ва баъдан дар ҳамон бозиҳои Осиёи марказӣ таваҷҷӯҳи ҳукумат ба варзиш хеле баланд шуд. 19 нафар, агар хато накунам, соҳиби ҳаммошину, баъзеҳо соҳиби хонумҳо, соҳиби манзил шуданд. мебинед чӣ хел қадрдонии баланд буд ва дар ин ҷо албатта сухани Саидмӯмин ҳам ҳаст, эътибори ӯ ҳам ҳаст ва умуман он соли 2003 як соли болоравии рушди варзиш буд ва ҳайронам ки баъди ин Саидмӯмин аз мансаб сабукту шуд. ман бо фикр мекунам ки барои чӣ мо Саидмӯминро хеле ҷавон гум кардем. Чунки вақте ки вай аз кор рафт, ҳамин ки Душанбе омадам, фақат назди вай медаромад, зиёрат мекардам. Медонед, ман дар таҷҷуб мештам ки чунин одами бузург ин қадар таҷрибаи бузург дорад. Наход ки барои ҳамон Саидмӯмин як ҷо пайдо нашуд. Масалан, ҷонишини кумитаи олимпӣ ҳар рӯз набояд ки вай 8 соат кор кунад, мон ки 4 соат равад, мон ки 2 соат равад. Мон ки ба стадионҳо вай таклиф мекардад, то ин ки вай тавонад ҳамон таҷрибаи худро ба бачаҳо диҳад. лекин ҳаминро ҳеҷ кас накард. хуб буд ки соли 2008 пеш аз бозиҳои олимпӣ ӯро ба ҳамчун раиси федератсияи дзюдои Тоҷикистон ташаккур ба шогирдонаш ки аз ӯ хоҳиш карданд ки ин вазифаро тарк накунад ва ӯ ҳамин вазифаро 2 моҳ пеш аз марги худ, намедонам ки дар дили инсон шояд як чиз пайдо мешавад, ин вазифаи худро ба шогирди худ Нурулло Лоиқов супурд. як хислат дошт, вай фикр мекард ки бояд ки ҳама назди вай биёд, лекин вай назди ҳеҷ кас наравад. вақте ки вай аз кор рафт, вай як тараф шуд. нахуд ҳамин қадаре ки вай таҷрибаи бой дорад, барои мо дар кор набуд, дар кор буд. барои ҳар як кӯдаки имрӯз ки ҳаст ки худашро мешиносад, таҷрибаи Саидмӯмин дар кор буд ва ман ғами вайро медидам. деки ҳеҷ чӣ карда наметавонистам, аз дастам намеомад ба вай ёдам додам. барои ҳамин мо вай гум кардем. ман ҳамиқаш хафа ҳастам ки вақте ки вай касал шид ба больница бурданаш, ягон каси мо хабардор нашудем. рӯзи биромадан ба хабардор шудем ки вайро ба больница бурдан. хаинҷа одамо бисёр чизанд ки ин дар инсони ин ҳама бадтарин хислат ҳамине ки якдигарро ба якдигар чӣ мекунад. ки ман мисоли як каса бинум касала, ҳамаи шогирдора мегӯм ки бире фалони касал хабар бигирем. ин хабаргирӣ ин бисёр чизи хуб аст.
ростше бигӯм ман бандиса нарафтам, дар кӯҳ будам ки телефон кардам ки Саидмумин بگیم که میراثی است. اگه تا وقتی در بدن ما جان هست او طرفش کاری خدای ای بدن ما این ورزش نمیره. او ای دور بچگیش تا حاضر در همین کوه که میرفتیم در همون بالای سنگا خواب میکرد. خیلی آدمی همه طرفه آب و تاب یافتگی بود، برای همین وقتش عیب میدونست که در بالای کورپچه خواب کنه. و یک غزل داشت میگفت که امیر را بگیرین یک دیگر را دوست بدارین، برادری کنین این دنیا دروزه ای. میگو که ایزی خاک آفریده خاکیا هوشیار باش، خاک بودی خاک گردی در میان هوشیار باش. یک قدم راه است بیدیل از تو تا دامان خاک، بر سری مژگان چو اشک ایستاده ای هوشیار باش. اکمی مرگی بنده را اکی حضرت بیدیل همین غزل گفتگی این آدم همین را بسیار با جان دل قبول کردگی بود که همین خیلی بندگی را همه ما دیدیم که مثال سیدمومین رحمی و جانی و ای پولاد بود. مرگم از پولادم خیلی سخت بود است. خوب می بود که در همان زمان برای جام جهان پهلوان، قهرمان جهان، چمپیون جهان مسابقات بین المللی برگزار می شد. و امروز سیدمومین رحیموف نیست، او خدمت خود را کرده است و خوب است که مسابقه کشاده جمهوری برپا می شود. از دیگر کشورها می آیند و باز این مسابقه نفوذ یا خود استاتوسی بین المللی کسب کرده است و با تقویم سازمان یا فدراسیون بین المللی سامبو داخل شده است و سال آینده از سال 2010 سر کرده مسابقه بین المللی برای جایزه یادبود سیدمومین رحیموف برگزار می شود در رشته سامبو. انا این است معرفی تاجیکستان، انا این است فرزند ملت، انا این است که امروز او نیست ولی خدمت باز روحی او کرده ایستاده است که تاجیکستان رو معرفی سازد. برای همین ما باید که با قدری بزرگان ملت برسیم و خوب است که امروز ما یاد میکنیم از سیدمومین رحیموف و سعدی بزرگ گفته است که سعدیا مردی نکونام نمیرد هرگز، مرده آن است که نامش به نکویی نبرند. زنده و جاوید مان هر کی نکونام زیست، کز عقیبش ذکر خیر زنده کند نام را. رویش شاد باشد.